соли 2025 соли зафар, соли шукуҳ, соли хурсандӣ, соли бахт шуд. Асосан эътироф ва эҳтиром, эътиборе ки нисбати мамлакатамо, нисбати ватани азизамо ки эътироф шуд, дар таърих албатта бо ҳарфҳои зарҳал навишта мешавад. Ман фикр мекунам ки имрӯз тамоми дунё, тамоми халқҳои ҷаҳон ба Ӯзбекистон, ба Самарқанди азизамон ҳавас мекунад ва инро мо дар якчанд чорабиниҳое ки нуфузи ҷаҳонӣ дошт дар Самарқанд, дар Ӯзбекистон гузашт, албатта дида истодаем. Чӣ хеле ки соли 2025 соли тинҷӣ, соли бахт, соли саодат шуд. соли 2026 низ соли бахту саодат шавад, соли фаровонӣ шавад, соли хурсандӣ шавад. бори дигар ҳамватанони азиз, ҳамаи шуморо бо соли нав аз таҳти дил табрик мекунам. бигзор ҳамеша сиҳатманд, саломат, хурсанд ва арҷманд бошед.